луч 3 нафарро бо дасти луч пора карда пораҳои онҳоро хурд аст. салом подписчикҳо ва меҳмонои канали Сим Шарипов таҷ версия. Касоне ки асабошон хароб аст ва касоне ки аз тамошои филми ужасӣ метарсанд, ин наворро тамошо накунед. Ин ҳодиса охири солҳои 90 дар яке аз шаҳрҳои Россия рух додагиаст, дар як ҷое ки сохтмонҳои бисёр ошиёна ки монанди коробкаи гугир наздик буданд ба якдигарияшон ва ҳавлии хеле хурд доштанд ва дар ин ҳавлӣ писарони хурдсол бозӣ мекарданд. Баъзеашон бо велосипедсаворӣ, баъзеашон калонтаракошон ту бозӣ мекарданд ва баъзе аз онҳо дар як ҷо ҷамъ шуда таърихҳои афсонаҳои хеле таҳшатнок ба якдигарияшон нақл мекарданд. Мисли вампирӣ, мисли ягон филми ужасӣ аз худашон ҳар чиз мебофтанд. Лекин онҳо ҳеҷ гоҳ тасаввур карда наметавонистанд ки ба ин ҳодисаҳое ки онҳо нақл мекунанд як ҳодисаи аз ҳама таҳшатнок ва муҳимтараш он ки ҳақиқӣ ворид мешавад. Ва дар ин гурӯҳи кӯдакон як одам фақат набуд. Ин одам Максим буд ва барои чӣ он бозӣ намекард? Барое ки Максим ҳам гунг буду ҳам кар, яъне гап зада ва шунида наметавонист ва ҳамсолонаш бо ӯ хело бад рафтор мекарданд. Чун ту намешнавӣ гуфта ҳар хел суханони дағал гуфта ва чун ту гап зада наметавонӣ гуфта мо ҳоло туро латукуб мекунем, ту чӣ мегӯӣ, ту киро мегӯӣ, ту касеро ба ёрдам даъват карда наметавонӣ гуфта, яъне бо ӯ хело бад рафтор мекарданду ӯро латукуб мекарданд ва Максим наметавонист бо ягон кас арзи шикоят кунад, чунки ӯ гап зада наметавонист ва ӯ ҳеҷ гоҳ наметавонист бифаҳмад ки чаро ин ҳамсолони ман бо ман чунин рафтор мекунанд. Наметавонист аз онҳо савол бипурсад ки чаро шумо чунин рафтор мекунед ва наметавонист бишунавад ки онҳо ҳангоми чунин рафтор кардан бо ман чӣ мегӯянд. Ва касе набуд ки мисол Максимро дилбардорӣ кунад, чун падару модараш ба кор мерафтанд ва Максим бисёри вақт бо бибияш зиндагӣ мекард. Ягона одаме ки ӯро дилбардорӣ мекард бибияш буд, бибии пираш буд. Ва ин ҳодиса то рӯзҳое давом мекунад ки яке аз рӯзҳо шом буд, Максим ва 3 ҳамсоли ӯ гум мешаванд ва падару модарони онҳо бо шуъбаи милитсия муроҷиат мекунанд то ки фарзандонашонро ёбанд. Ва чӣ хеле ки нақл мекунад корманди милитсияе ки ин корро пеш мебурд, мегӯяд мо то субҳ ҷустуҷӯ кардем, лекин ягон суроғе, ягон пае аз онҳо набуд ва наздикии субҳ сагҳое ки ҳамроҳи онҳо ҷустуҷӯ мекарданд аз куҷое як бӯй гирифтанд. Мегӯяд мо паси ин сагҳо рафтем, сагҳо моро бо як ҷое бурданд ки як сехи партофта буд, як сехи кӯҳна буд. Вақте ки мо вориди он сех шудем, мегӯяд деворҳо ва поли ҳамун сех хуншор буд, пур аз хун буд, мисли яким кадом филмҳои ужасӣ. Ва мо мегӯяд 3 писари гумшударо ёфтем, аниқтараш пораҳои онҳоро. Онҳо пора кардагӣ буданд, лекин Максимро наёфтем. Мо ба ҷустуҷӯ идома додем, мегӯяд, ва ногаҳон рӯшноии ҳамон чароғи мо бо як коридоре расид ки бо такяи девор як кӯдаки хурдсоли майдаҳаки луч нишастагӣ буд ва ӯ чизеро мехӯрд. Мегӯяд вақте ки мо чароғро ба рӯяш доштем, рӯи ӯ хуншор буд ва вақте ки наздик шудем, дар дасташ пораи гӯшти хом буд ва ин пора баъд аз анҷом додани экспертиза маълум шуд ки ин пораи ҳамон кӯдаконе ки мо дар аввал ёфтем пораҳояшонро, пораҳои яке аз онҳо буд. Бо Максим ҳамсолонаш чунон рафтор карданд ки косаи сабри ҳамон Максим ба дараҷае пур шуда буд ки ба дараҷае лабрез шуда буд ки аллакай ба асабаш чунин таъсири бад расонда буд ки Максим онҳоро бо дасти луч 3 нафарро бо дасти луч пора карда пораҳои онҳоро хурд аст. Як бор шумо тасаввур кунед ки одам бояд бо кадом дараҷа расад ки ин хел корро анҷом диҳад. Ва корманди милитсияе ки мегӯяд ман ин корро пеш мебурдам, баъд аз фаҳмидане ки баъд аз хабари экспертиза ки мо фаҳмидем ки дар ҳақиқатан Максим пораҳои ин ҳамсолонашонро мехӯрд, мегӯяд ман аз кор баромадам ва то ҳол даҳшати хоби ман ҳамин шудааст ки фақат пеши рӯи ман рӯи ҳамон кӯдаки хурдсоле ки рӯяш бегуноҳ ба назар мерасад пеши рӯи ман меояду ба ман нигариста табассум мекунад. Хайр дӯстон, фикрҳои худро оиди ин видео дар комментария ҳатман нависед, чунки фикри шумо барои мо хеле муҳим аст. Агар видео ба шумо писанд омад, лайкро фаромӯш насозед ва ба канал подписатсия обуна шуда ҳатман зангуларо пахш кунед. Ин тавр шумо аз баромади видеои оянда бехабар намемонед. Ва агар хоҳед донистан ки видеои оянда дар бораи чӣ мешавад, ба группаи Одноклассники ва ё ВКонтакти мо обуна шавед. Ҳамаи хабарҳоро оиди канал пеш аз ҳама дар ҳамон ҷо мебинед. Силкаҳо дар описание ҳаст. Хайр, то видеоҳои оянда, дар паноҳи Худо.